Ана занак, гӯш кун мара, ман ҳастум нестум, қандои сафед 7 сумӣ, ани пичин 2 сумӣ. Ту ман ҳама нархоша медонӣ. Дига қарз парз ната ягон ҳамсояда. Қарз будан, қарз дан, магазин банкрот шуда. Э, бача, иҷа бу, ту зангири чӣ шид? Не, сози, тинҷи, Садиҷон. Муборак, бача, шинавидем, хурсандӣ. Э, нашид, нашид. Дӯстмурод занг гирифт, Комил занг гирифт, мо занг гирифтем. Ай, ман нашид. Соҳиби фарзанд мешем, чӣ гап шид? Ай, ман нашид, охи хай ман. Охи, э, бекала, охи, ман дар ҷои ту бошум ку, даро ай бойгарӣ отам ақл сар мекардам, гап бифаҳм. О, гӯш ке. Ака, ман мо ақл надорам. Ман чӣ хеле чи нагуфтам ин гапҳоро, охи? Ҳамаша гуфтам, ки отам бояй, магазин дора, хона дора, ферма дора, гов дора, мол дора, мошин дора, дута хона дора дар Душанбе. Ҳамаша фаҳмадам. Ана бурои ҳамиха маро нагирифт. Чӣ ба нагирифт? Рафт, отума гирифт.